Салом алейкум мухлисои рэп, дӯстдорони рэп. Имрӯз мо канали Наву Академияне дар YouTube MC Шурик DJ, канали пештараи ма хай даст додем ша, чизе буд баргузашта салавот мегам. Канали нави ма дар YouTube дорем поиш дар MC Шурик DJ менависем. Меброя канали ма Навай рӯзи 550 та подписчик дора, чанд та дора. Иншолло пешравӣ кардестем, навигариёи нав кардестем. То ҳамин 1000 бигзара подписчикҳо иншолло як клипи ништяк падарка мешава барои мухлисона. Трекҳои нав, навигариёи нав, ҳамаи чиза ай канали MC Шурик DJ метавонед дастрас кунед. Саломат бошед ҳама каса. Ма шоири мастам, шоире ки ба сад дарду оҳ, ба сад ғусаву ғам чанд варақа ба ови чашм тар кард, фақат дар бораи як одам навист. MC Шурик, Yo, Black Box Records. Дечокае броварда, дига намекнам аз ихидов, де чашми химурид намекшам аниб. Барои ки фаҳмидам да ҳаёт чизе мехостам, ма беақл будам иқарӯз ки да борат хондам, наки реалан дидам имрӯз хандаи ҳақиқита бизамаша фикри шава наки кентой мақатитай. Ма хидма мехӯрдум дида чашмода ашка ҳардо фефотката медидам, зиёд нашида грашка наки имрӯз ма дидам хандаи ҳақиқита қати ким кадом круги нав шав то саҳар кайф книта. Намегуна сухтум реально даронди дила мушаки илагар натури ты шикасти фила неки мегзара ҳамаш ҳовай ма бала ҳанува ҳамаш мухлис доран имрӯз натури ном доран ты хотирия мирафта боши майли розиям ишқ бозӣ боша бозингара кидаи бозиям ты да рэперином дор дар кор буд қатиш кuni фахр майли барақатишон розиям дорам сабр бизамаша ақорат кин пастам зам пешикен том да MC Шурик то номардай гушарифтам просто понтай мардам барои ки надорам машина дорам студия шахсӣ ки да дили нишкошине ки доштам диле ки ба дунё намекард далиши тақдирам амехеба даями буда сарнавиштам неки ноумед шидан дар кор нест шариф хабхита рӯзе меша кие пеш орзу мекуна бина рута вали мешавамаш ай ту ма сера мешам ты да звездаҳо дар кор буд ма ситора репа мешам неки барои ты неидов барои мухлисам рӯпарӯ задем шариф нагу ты да MC Шурикам. У вақт ранги ты халяфшик бисо мешае пуштам рӯзе меша даже мухлис мега шариф баре пошкиштмон э шарифи содафел шоири масти ошиқ э ошиқи бадном э одами зиқ ты ки ҷоме ноли ҳоли ҳамаш ай пешай ту ай ки ҷоме дони оянда ҳолус чӣ меша ӯ барои кайфай даово рӯзе срокиш буд меша чӣ хеле берунат кадай дилу одам нобуд меша бад мефама ёта ки ӯ жашидай поз наира бояд фикр мекард пешай чанд намуди позаш ты хандида кайф мегироӣ мекунӣ фотката як гуар сигарет калям тариф ки дугоната минадориш баён ки ӯ тыра ихекат хандида ҳақоратам ки пастам занамашай пешай вали мара механдам фақат вақташ биёя сабр и беҳтаринай фақат да ёд миёрам баъди пушаймон шидану қакори кардагита пеши руд миёрам умад сар мекунам бозира ма минадорай ты не ҳурмат мекунам мухлис ма вақти пастим да ты не ӯ бо мара дастгирӣ кан инами рэпи ма реально ҳаёти худам чизе ки гуфтам ҳамаш рост реально да ҳамин ҳол будам неки ӯ ба ҳолам ханди чишта байни круг шонда ҳамаш ҳисобот дораи ҳамаш дил да монда ёли ту бармегарди қасам ба ҷони ҷавонам идов ма ошиқ неидов просто медавонам чӣ коре ҳақим да кади ҳамаш хоҳӣ ҷавоб доду вақти да ма ошиқ ма қати дига хона обод зиндагии ширин хушбахттарин одам сабр иншолло ҳамаш меша шарифаю бикам ты зебитари одам надорӣ ву намешай ҳаракат ба сӯи пешкун ҳоли ҳамашай пешай ӯ пушаймон мешава боварӣ дорум иждане ки ӯ вақти да неву мехрум ғами дигариша да касе ки оянда мебинум аю фарзандма да касе ки мебахшум шоянда ними баданма ки ӯ ҳаёти мада дар кортарин одамай касе ки оянда хонада келини очамай ки ҳар саҳар овози ширинуш мехезонама анаи реална ишқе барои ки дӯст медорама
گذشتنی و خک نگاه مکنه با حالمون مکی و متکی چی خیلی شید حیاتمون مسایی بی زن و فرزند حتی همو آدمی یگان نویگری نیست تو فقط آواره ای کی جاشی دگانه برات کی جاشی دکه خونه دو قدر تعریف میکردی ای ما بدم بالا چی با نسنده برای چی با ترا پرتافتن گریه نکه مونتا نکش برای چی ترا راندن برای کی بوچی دوشه ساکی دمادا بدنت برای کی اوشه سرشیدن چی کاره خواستن کدنت دیگر نی اینتیرسنی و یو میکاوا نوشه ای تو دلگشیدن بعد گفتم برا دفشه دگانت بخشه یافته اوی پای زندگیشه یک خانات کدن و سر دادن چی میگویش ده بیا خوبش خب کنم کی گم بسیاری باشی دالی گپان بسیاره نکی گفتن نشید برای کی همیقه گبوژه خودش فهموهای بسه دلشیشه گفتن تو ده زبت لاهای راستم من خواستم باید بیارم گپای گفتم ما اینه همو گپاش شید نبردار سری خمه دیگه فایدت نداره